салом дӯстон, бародарон ва касоне ки ҳамеша моро тамошо мекунед. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта чизҳои равонкаранкӣ пешкаштон мегардонем. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед. ҳатман видеода лайк гузоред, каналда обуна шавед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. Ва бародароне ки бори аввал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки аз наворҳои ҳаррӯза бохабар шавед. бародароне ки мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерҳои рӯи экран имо ватсап ҳастай. метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва бародароне ки дар Россия қарор доред, YouTube соз кор намекунад, дар Telegram канали мо даромада обуна шавед. Силкаша дар ҳамаи видеоҳо дар комментария мегузорем. Обуна шавед. Чизе ки дар YouTube мегузорем дар Telegram ҳастай. метавонед бохабар шавед, чизе ки дар кор боша харидорӣ кунед. бародарои азиз, навори имрӯзада танҳо хечибек мондагем. хоҳиш мекунем ки дастгирӣ фаромӯш накунед. ҳатман лайки каналда обуна шавед. Астра F хечибек аста бародаро, солиш 96, сӯзишвориш газ бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолати мошин хуба мега, мошин на ходу ҳамаш 100% кор мекунад. Утилизация кардагиа 4 та балони нав дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 26 та мега харидори ане боша бо савдо мешавад. касоне харидор боша рақами рӯи экранида муроҷиат кунед. хечибеки навбатӣ бародаро, солиш 96, сӯзишвориш газ бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб, мошин бародаро 100% мега ҳамаш кор мекунад. як солаи равона ҳуҷҷат дорад, утилизациям дорад, мотор, коробка ходовӣ соз, балоношам ҳолати хуб доранд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 32 та мега харидори аниқ боша биё мега ай пеш мошина бина савдо мешавад назди мошинда. касоне харидор бошед, барои маълумоти паратара ба даст овардан рақами рӯи экранида занг занед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақами рӯи экранида ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. хечибеки навбатӣ бародаро, солиш 96 сол, сӯзишвориш бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб, краскаш навай бародаро, 4 та балони нав дорад, аккумуляторашам навай, ҳуҷҷатҳои солонаш бодшидагиай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 37 та мега бо муомилаи хуб дорад. бародарони харидор ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақами рӯи экранида занг занед. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатӣ бародаро, хечибек, солиш 93, сӯзишвориш газу бензин, кузов хечибек, объем 1.8, коробкаш механик, мошина мега бародаро ки на ходувай. маълумоти паратара метавонед ки занг занед, аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт наша 35 та мега бо савдо мешавад. марҳамат, бародарони мошинхар, рақами рӯи экранида муроҷиат кунед.
Хечибеги навбатӣ бародаро соли 97 сӯзишвориш бензини холӣ кузов Хечибег объем 1.6 коробкаш механик ҳолати хуб мошин бародаро краскаш роднойшай мотор коробка ходовой 100%, 4 та баллони навдура, аккумуляторшам новай, состояние мошин бе ягон расходи камбудия бародар мега фақат мегирӣ ҳай мекунӣ қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. Нарша бародаро 40 та гуфта шуда бо савдо мешавад. Маромад бародарони мошинхар рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Бародари азиз, як та Toyota Corolla рӯй кардагиян соли 2018 сол, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтарин. Мошин бародаро кам гаштагия ба мусофиди падарша гирифтагӣ буда. Мошин бениҳоят кам гаштагия 38 000 пробегиш бародаро. Мошин американския, ягон камбудӣ надорад. Бародар дастсрочно сум дар кори фурӯхта мешавад. 3-4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Қарор дорад дар шаҳри Бухтар, нарша 155 000 сомон мегӯяд. Касоне харидори анил бошанд мега бо камтар муомилаам дорад. Бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда метавонед ки занг занед. ин буд бародаро якчанд та мошин ва чизое ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихел мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародар барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.